Салом дӯстон, дар ин видео бо приложени Crazy Work Life пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани приложени дар поёни видео мешавад. Приложенеро мекушоем ва мода якта одам коргар метиҳанд. Ва вақте мо пул кор кардем, метавонем коргар зиёдтар бигирем ва пул бисёртар кор кунем. Барои пул кор кардан мишкада экранда тез-тез зер мекунем ва инҷа долларро нишон мешаванд. Ин доллари валютаи бузия, пули ҳақиқӣ нестай. Пули ҳақиқӣ бошад тангаи зардай. Ва мо видео тамошо мекунем. Дар видео мо танга кор мекунем. Танга ин пули ҳақиқия. Баъд мо видео тамошо мекунем. Як видео 15-20 сония, дар як рӯз мо 10 та видео нишон метавад. Ва видеои мо тамом шуд. Креста зер мекунем ай тарафи дасти рост ва чархи мо тог мехӯрад. Ва ина мо 5 та танга буридем. Окейра зер мекунем. Баъд ҳамихел мисол бо 28 сония пас мо метавонем як видеои дига тамошо кунем. Ва инҷа нишон дагие ки шумо бояд ки аккаунт регистратсия кардаги бошед, 7 та видео тамошо кунед ва як раунча гузаштагӣ бошед. Шумо метавонед регистратсия через Facebook ё Google регистратсия кунед ки барое ки пулои шумо гум нашавад. Ва ина ман қариб омадам. Ва ини сангои кабуд бошад барои коргарро хариданай. Шумо сангои кабуд кор мекунед, коргар мехаред. Ва вақте ки шумо якм раунча гузаште, шумо дар коробкача падарка бури нишон метаҳед. Ина нишон дод. Ва мо опена зер мекунем ва дар инҷа нишон метаҳад ки ҳозир ина мо 6 та тангаи кабуд буридем ва 1 та ракета. Ракета бошад барои автоматик кор кардан. Вақте ракетаро зер кардед, худаш кор мекунад. Шумо дар экран зер намекунед. Ва тарзи дигари пулкоркунӣ реферал мешаванд. Силкатонро копировать менамед, дӯстотон дароӣ мекунед ва 200 танга тон метавонад 10% аз пули коркардагии ва ё. Ва ина дар инҷа якмш дар галочка буромад. Якм раунда мо гузаштем ва дутаи дигаашмон регистратсия ва 7 та видео. Ина мо оз видео бо мемонем тамошо мекунем. Бо ҳамихел реклама меравад. Реклама дар инҷа ин мисол бозиро нишон додагиай. ҳамихел бо крест пайдо мешавад. Креста зер мекунем, рекламамон маҳкам мешавад. Чарх пайдо мешавад. Чарх тог мехӯрад ва мо бо 5 тангаи дига буридем. Ва ина мо якм раунда гузаштем, регистратсия кардем. 7 та видео буд, 5 видеои дигаш мондай. 5 видеои дига ҳозир тамошо мекунем ва кашлогмон ҳуй мешавад барои пул гузарондан. Ина охиронаш қариб омадем. Ва инҷа нишон дод ки 7 та видео шумо тамошо кардед. Кашлогда зер мекунем, ҳамаш галочкае, окейра зер мекунем ва бо ҳамихел коробкача пайдо мешавад. Окейра зер мекунем ва амаки ҳозир мо кашлогмонда медуроем. Нишон метаҳад ки чанд қадар пул кор кардем. Мо метавонем пуломонро бигирем. Ва дар инҷа ина кашлокҳо 5 данаи кашлок ҳастай. Payer, PayPal, Payer, TapX, ҳамин 5 данаи кашлок ҳастай. Ва ман Payer-ро зер мекунам. Поёнда галочкаро мемонем. Ва дар инҷа навистагиае ки чӣ гуфтагиае чӣ кор кардан нар кор. Галочкаро мондем. Окейра зер мекунем. Ина якм бор $1 мегирад, дуюм бор гузарондан дар $5, сеюм борда $15. Ва $1 инҷо навистагиае ки чанд қадар танга мешавад. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.